мир саид али ҳамадонӣ. мутаассифона ҳаёт ва фаъолияти эҷодӣ шахсияту мартабаи мир саид али ҳамадонӣ ҳанӯз барои ихлосмандон ва муштоқони каломаш норавшан аст. дуруст аст ки соли 1975 файласуфи шинохтаи тоҷик моҳирхоҷа султонов шиносномаи аввалин таҳти унвони ҳақиқат дар бораи мазори ҳазрати амирҷон таълиф намуда, дар омӯзиши ҷараёни зиндагӣ ва осури саид али ҳамадонӣ саҳми босазо гузошт. танҳо бояд илова намуд ки мутобиқан ба дараҷаи мақому мартабааш ӯро дар мамолики машриқзамин бо номҳои дигар низ аз қабили шоҳи ҳамадон, мири ҳамадон, мири кабир, сиёҳпӯш, мири сиёҳпӯш, ҳазрати амирҷон ёдоварӣ мекарданд. дар тоҷикистон мо хоса дар шаҳри кӯлоб ва қурғонтепа аз рӯи муҳаббати бепоёну самимӣ ӯро ҳазрати амирҷон ном мебарем. номи асосии ин шахси шариф али бини шаҳобиддин буда, дар ҳамадони эрон дар оилаи марди донишманду пурзаковат ва бароманди замон ба дунё омадааст. дар хусуси соли таваллуди ӯ чандон фикрҳои мухталиф вуҷуд надоранд, лекин дар аксар сарчашмаҳои тарихию адабӣ соли мавлуди саид али ҳамадониро 12 моҳи раҷаби соли 714 ҳиҷрӣ мутобиқ ба 12 октябри соли 1314 мелодӣ мешуморанд. назон ҳамадонам ки надонанд али кист, манзон ҳамадонам ки алиро ҳама донанд. дар таълими хуб гирифтан ва рушду камоли ӯ муҳити оила ва мавқеи ду олими забардасти ҳамадон, хешони наздикаш шарофиддин маҳмуд ибни абдуллоҳи маздаконӣ ва тақиддин али дӯстӣ хеле бузург аст. вай дар чунин муҳити солим таълими хуби маънавӣ ва ахлоқӣ дарёфт ва дар синни 16-18 солагӣ аз илмҳои мавҷудаи замонаш комилан бархурдор гашт. ҳамин шароити мусоид ва гуворо ӯро таскин набахшид. паи ҷустуҷӯи илму маърифат ва ҳақиқати асил ин муҳити барояш азизро дар синни 19 солагӣ тарк кард. аммо дар ҷавонӣ бахти нокому тақдири носозгор ин зоти шарифро овораю саргардон кард. бештари умри азизи хешро дар ғурбат сафарҳои пайдарпай гузаронид. ба ҳар сарзамине ки пои муборакашро мениҳод, он манзилу макон аз файзи қудуми бобаракаташ ободу зебо ва муҳташам мегашт. ба бечораю бенавоён, заифону беморон дасти тараҳум ва сахо дароз мекард. дар воқеъ саид али ҳамадонӣ бо вуҷуди он ки дар сафарҳояш ӯро баъзе хешону аҳли ақрабояш, дӯстон ва муридонаш ҳамроҳӣ мекарданд, марди ғариб буд. бори нахуст али ҳамадонӣ соли 1373 мелодӣ ба вилояти хатлон ва кӯлоби имрӯза ташриф овард. воқеан дар таърихи тасаввуф ва аҳли адаби шарқ мисли саид али ҳамадонӣ кам шахсиятеро дучор омад ки ин қадар сафарҳо намуда ба хизмати авлиёҳову дӯстони худо камар баста ва аз онҳо бархурдор гардида бошад. он ҳазрат худаш борҳо таъкид намудааст ки дар касби камол одами беназари устод ба ҷое намерасад ва мартабаеро соҳиб нахоҳад шуд. мир саид али ҳамадонӣ бо вуҷуди сафарҳои пайдарпайи тӯлонӣ боз имконият ёфт ки як силсила асарҳои илмию бадеӣ офарад ки то имрӯз аҳамияти бузурги таърихиро моликанд. ӯ ба ворисони худ асарҳои зиёде боқӣ гузоштааст ки бештари онҳо аз боби фалсафа, ахлоқ, адабиёт, таъриху ҷамъиятшиносӣ, фиқҳу илоҳиёт баҳс мекунанд. миқдори асарҳои ӯро олими шинохтаи тоҷик файласуф моҳирхоҷа султонов беш аз 70 медонад. олимаи ҳинд саида ашрафзафар дар китобаш саид мир али ҳамадонӣ дар хусуси 44 асари форсӣ ва 21 рисолаи ба забони арабӣ таълифнамудаи саид али ҳамадонӣ мухтасаран маълумот дод. аммо назар ба қавли олими маъруфи эрон азизуллоҳи атторудӣ ки шумораи асарҳои саид али ҳамадониро зиёдтар аз 90 медонад, ҳамчунин илова кард ки аксари асарҳои ба забони арабӣ таълифнамудаи саид али ҳамадонӣ ба муҳаққиқонаш маълум нест. саид али ҳамадонӣ асосан ба асарҳои насрии худ аз қабили макорим ул ахлоқ, захират ул мулук, анвор ул азвор, вуҷудия, кашф ул ҳақоиқ ва амсоли инҳо дар инкишофи тасаввуф саҳми босазо гузошт.
баробари ин асарҳои мазмуни ӯ нест ки дар шаклҳои ғазал, қитъа, рубоӣ, дубайтӣ, маснавӣ иншо шудаанд, ба мо мерос мондаанд. асарҳои Саид Алии Ҳамадонӣ дар китобхонаҳои машҳури Эрон, Покистон, Ҳиндустон, Тошканд ва як қатор шаҳрҳои мутамаддини ғарб маҳфузанд. дар ганҷинаи пажӯҳишгоҳи ховаршиносии шаҳри Душанбе 52 адад асарҳои ӯ гирд оварда нигоҳ дошта мешаванд.